салом дӯстон, айни замон дар чорраҳаи Файзободи шаҳри Ваҳдат қарор дорем. Дар инҷо худи чорраҳаи Файзобод, коллеҷи омор ва аз ин тараф стансия ҳайкали модар. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёри баъд гап мезанем, рафт. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва ба ман ҳамин гардиш медороему дасти чап. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ аз 5 ошонаи бурад мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар дуюм ошонаш ҷойгир аст дар манаминҷо. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои настройка. Худи бино аз 5 ошона иборат мебошад. хона бо таъмири нав, замонавӣ ва зебо таъмин аст дӯстони азиз. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо даромадгоҳ аст, роҳу раҳ мебошад. ҳоҷатхонаҳо ҳамон, ошхона, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ин ҳоҷатхонаҳо ҳамон, ин бошад ошхона, ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, ҳамаи хона бо таъмири нав, зебо ва замонавӣ таъмир мебошад. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона бошад 450 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. дар назди чорраҳаи Файзобод ҷойгир аст дӯстони гиромӣ. роҳи гандумбозор, ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, коллеҷи омор, маркази шаҳр ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барои кор